97 سال جان авион мотор 1616 جاتوش 10 ماه دیگه گاز و بنزین دوتا داری پیش الکتروپاکیت коробка автомат кондиционер дора пробегиш хай номалум ин бародаро 50,000 мега нақша бо савдо мешавад. номерои телефон 907 65 00 33. سرسنش خوبه اولش خوب داخل جرا واگونی هست 98 سال هچبک авион мотор 16 газ бензин ҳуҷҷатҳои мошин то декабра ҳуҷҷатҳои тонировкаш як моҳи дига дута дари қафоф растой дута дари пеш электропакет 170,000 пробег кондиционер дорад коробка механик телевизорам дошта ой да я дуруште $40,000 сомон бо савдо мешавад. номери телефон 909 17 17 01. نود ششم سال سیدان авион мотор 16 газ бензин ака газ бензин ҳуҷҷатҳои мошин то марта ҳуҷҷатҳои тонировка то охири моҳ аст дарои қафои растояй дарои пешам растуй кондиционер надорад 486,000 пробег механик телевизор дошта салониш нахел необычный нақш чанд шида кайра сита бо мефурӯяд сита бо савдо меша номерои телефон 917 00 58 00. Найсондагӣ сахтаниш хуб аст. 96 сол седан авион мотор 16 сӯзишвориш бензин ҳуҷҷатош 3 моҳи дига чорта дар растояй коробка автомат кондиционер дора 193,000 пробег сахтаниш ҳолати хубда қарор дорад. нақш чанд шид бародарира 55 та нақш 55,000. تا جوی شیشه اکا بو میکنم نومرو تا گاز داکا 907 65 00 33.
96 سال хеҷбек авио мотор 1.6 газ бензин трансфер дар рӯи қафо чанд ҳуҷҷат дора гуфти ака 4 дар простоя 4 моҳ ҳуҷҷат 259000 пробег кондиционер дора коробка механик чанд ҳазор гуфти ака 32 та бо савдо мешавад номерои телефон 93 461 117 задни камера дора қоидави 96 сол хеҷбек 1.6 авион газ бензин ҳуҷҷатош то январ ибтидаи хафо простоя ибтидаи пеш электропакет 384000 пробег кондиционер дора гу кондиционер дора коробка механик кондиционер дошта кор намекунад телевизорам дора 35000 бо савдо мешавад номери телефон 917 90 35 23 96 сол хеҷбек авио мотор 1.6 газ бензин ҳуҷҷатош даҳмоҳи дигар дар рӯи қафо пластой аст люк дора дар рӯи пешам пластой коробка механик кондиционер дора 139000 пробег телевизорам дошта люкам дора нарх чанд шид бародар 38000 нарх 38000 бо савдо меша ака 36000 нархи охираш номеро чандай баро тамос 93 922 88 88 97 сол хеҷбек авио мотор 1.6 газ бензин ҳуҷҷатои мошин 6 моҳ ҳуҷҷатои тайёфка чанд хасти 3 моҳи дигар даро қафо простоя люк дора дарои пешам простоя 243000 пробег кондиционер надора коробка механик нарх чанд шид оҷи 35000 бо савдо мешавад номеро чанда 987 68 68 20 общем простоя дарош простоя кондиционер надора